Алло. Зани кира мегӯӣ? Ай тра кисизан. Ча? Алло. Э мегум ами сагои гаи даббади ҷон задан бовар кунам бачаҳоро ҳамо айончии бечораро мо заказ кардем дадонаше паданара данами чидон гуфта протоколш кай ҳаром билад. Инам як шикамбаи 140 кило аста ки ҳаром баҳодур. Ай номи ту хурдам. Ай номи ту хурдам. Як та намо чи як ку чи аста? Зани кира мегӯӣ ака? Инам шаҳри нави як ата. Ки дод зада? Э биё бинем керм дар шикам бидаму чи рафт. Зан кадагон тақед мотезиҷи керм дар. Дар киси қувара. Гол надонем. Haydi керм дар киси оча балад. Керм дар тунад маймун. Haydi керм дар киси занад балад. Хоҳар кагома ки паданати ҳарром балад. Гапзани табин керм дар киси занад. Бо дар пеши ман тара гуфтестам. Бо табила рабоне ки керм дар Ма гапҳои ӯро гуфтам, ма чӣ гуфтам? Дар киси оча чӣ басади мана керм дар киси оча? Аввалат ки ман подполковникам дар киси занад бигом маймун ту бояд ки аҷод бихези киси зан ҳарром балад. Керм дар киси. Ҳай ки мегом киси зан. Ҳай ки керм дар кун. Ҳози зур буди ку киси занад бигом. Ҳози ту киси зан зур буди ку. Керм дар кун маймун балад. Роба. Керм дар киси оча. Бахшиш роба. Ҳарром балад. Бой мегу ҳай ки зур буди ку ҳози ту бадан. Ман зур нестам, чӣ зурам? Дар куним ту маймун балад. Ке маймун? Соз гап зан мегум ака. Зани ҳарром балад. Ке кисизан? Ту ҳай ки рафтем. Ягон ҷай Ҳай намекунем. ки ка зур буди керм дар кун. Ке зур? Ҳай куна пеш галашайд ҳай ки. Чикор мекунӣ мара? Мегом ки кузд мемон мегом. Астағфирулло бугу мегум. Фаҳмиди питук балад. Астағфирулло бугу. Асабӣ нашавӣ, мо он протокол мебарем, хун аксон меспорем ака. Лабара саро. Якум кор дғал, чо мекунӣ асабӣ мешӣ? Э охи ин ҳами ҷа бечуро истода гирифта дар ҳами ҷои чиш протокол ҷам гуфт гуфта ки бароям хеле кори Ба худо ягон сухан накард номи шумо ба номи худ. Бо Бо гуфтестам мошин та биги вай дига. Бо нобутиём ман омадам пад мара мешиносам ман подполковник чизи чи айдони мошин як фирқа гапзанӣ ира мебинӣ бовар ки мегӯӣ ки чизиш бора. Чӣ чӣ гуфтам дохи? Қатъи нав я бачаи нав омага ку. Чӣ гуфтам ака? Инам круговой панҷа будан. О, куҷо дан дислокатсия